Чагада чага. Агада чага чага. А енду худаш ако ҳамо мала кода буровардем ако. Як камтар буроем ако, истироҳат кунем ако ҳа. Хоб, як камтар истироҳат кунем ко. Ана бачам, ягон бор туи тарафа омадагӣ? Ана омадагӣ набоши, ана ами боғ, боғи ҳамхизмати ман. Ин ҳами боғ. Голдорбой гуфтани ман ҳамхизмат дорум, махсуса кат ҳамун хизмат якҷоя будем. Ана ин боғ ҳам мана ин боғ ҳамиҷа иҷа давай мол дора, ҳол дора. Бачам, фаҳмидӣ, ман ҳастум нестум, ҳоле ҳамхизматам қад шиносат мекунам, фаҳмидӣ? Майли. Рафту омад кадам мегӯяд, мо ҳастем нестем. Холдорбой. А, лаббай, лаббай. Ҳамиҷа ҳаст. А, ҳамхизмат бай, ҳамхизмат. Ҳамхизмат, ҳамхизмат, ассалому алайкум. Ҳам ярақ бай. Пир нашиди охи, пир нашиди, сози тинҷи. Худо ба шукр, худат нағзи? Коро хуба, ҳама. Саломатия хуба охи? Аҳлу байт ҳама тарафа Салом тинҷи кун. Дига. Соз, ана ин виру бачаи ман. А, бачатай ҳа? О, ит ҳамаро овардам, я шиносат кунам, гуфт ман ҳамин ҷо, ҳами ҳамхизмати ман ҳамин ҷо. А, бисёр кори хуб Ҳама кардед, тинҷ, тоғри баракат. кардед, тоғри кардед. Худо ба шукр, ман инам мала кода ҳай кардум. Кода ҳай кардум. Ман ҷа камтар гуфтум, я истироҳат кунум аку, обед шудаги. Хуб кардӣ. Мала хуб кардӣ. ав додуму кода сур кардум. Хуб кардӣ, хуб кардӣ. Хай, ҳами шиносои фарзанд қати хуб айда, ҳами шиносои бачи ман моли ҳам донишҷӯ аю, ҳам муаллим, дарс мета, муаллим, муаллим ай. Биши ко, камтар я истироҳат кунем, я камтар суҳбат кунем. Гап нест, гап нест, биши, биши, бачам, биши. Шобзона, ҳам хизмате, ҳам хизмате. Але бугу, бачара муаллим кардум охи. Ҳам донишҷӯ, ҳам бо дар болои Дарс донишҷӯш муаллим шида кор Дарс мекунад. метиҳад. Дарс мета, дарс. Дарс. А, и бача ита хароб шидае. Охи, мехонам, илм ки омӯхти, хароб мешуд, мехона охи. Охи, та муаллим кардани як 15-20 та мала гирифта коҳда наметишад, сарте ки ҳамиҷа малу подавонӣ карда бигардан хи. Охи, ҳамхизмат, охи, ин худаш 15 20 та шогирд дора, шогирд дора. Чӣ дора? Шогирд. Шогирд дора? Агар ҳамхизматҷон, и дига фарбеҳ намешава. Чида фарбеҳ намешида? Ахи, ахи, 15 шогирд ахи ҷӯшонда хӯрда нашава ахи. Чанд ҳами амакид рост мега.